Imshab Channel. گل بارویته مشکی بویته گل بارویته مشکی بویته من شانه زنم میار تار مویته من شانه زنم میار تار مویته تار مویته. بهترین тамошобинони азиз, меҳмони навбатии барномаи имшаб ғолиби фестивали мусиқавии ҷиргатол 2016 Фотима Машрабова. ҳамин хел барои ҳамин шинос мешавем. ғолиби озмуни телевизионии овози хунуки 2016 Мубориз Усмонов. ҳамин тавр. барои ҳамин мо чӣ кор мекунем? оғоз мекунем. шом бахайр тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон. чун ҳар вақта бахши хабари мо барошон пешниҳод мегардад ва ин хабарҳо бешубҳа пайвастагӣ доранд бо ҳамватанони азизи мо ки дар ин ё он соҳаи фаъолияти ҷамъиятӣ пешсаф ҳастанд ва парчами Тоҷикистонро боло мебардоранд. хабари аввалин хабари шавқовар аст. дар иёлоти муттаҳидаи амрико озмуни байналмилалии хонуми созмони милали муттаҳид 2016 баргузор шуд. бо ҳамроҳи дигар иштирокчиён сокини кишвари мо Шаҳнози Эроншо ба даври финалӣ гузашт. ӯ дар озмун беҳтарин либоси миллии ҷашнвораи шоистатарин духтари созмони милали муттаҳидро сазовор гашт. ҳамзамон қайд кардан ба маврид аст ки озмун дар шаҳри Солт-Лейки иёлоти муттаҳидаи амрико натиҷагирӣ шудааст. Шаҳноз гуфт аз шонси муаррифӣ кардани Тоҷикистон дар ин озмун бисёр сарфароз аст ва ба ҳамаи онҳое ки аз ӯ тарафдорӣ карданд сипосгузор мебошад. Шаҳнози Эроншо соли ҷорӣ бо ихтисоси равобити байналмилалӣ коллеҷи шаҳри Ню-Йоркро хатм кардааст. аҳсан. мегузарем ба хабари навбатӣ. дар шаҳри Андри, Италия, чемпионати ҷаҳон оид ба таеквондо байни ҷавонон шуда гузашт ки дар он намояндагони 58 давлат иштирок доштанд. дастаи якачини Тоҷикистон аз намуди таеквондо дар ин мусобиқаи ҷаҳонӣ ҷои чорумро ишғол намуданд. варзишгарони ҷавони мо соҳиби 5 медали тилло, 8 медали нуқрагӣ ва 4 медали биринҷӣ гаштанд. бояд қайд намуд ки Камолиддин Тоҷибоев чемпиони мутлақи ҷаҳон дар муҳорибаҳои тан ба тан дониста шуд. ба гуфти сармураббии даста Эркин Латипов, ин ғалабаи ба дастоварда тӯҳфаи мувофиқ буд барои ҷашни 25-солагии истиқлолияти Тоҷикистон. ман ташаккур мегӯям ба Камолиддин Тоҷибоев барои чунин дастоварди воқеан бузург ва мегузарем ба хабари навбатӣ. барандаи бозиҳои олимпии соли 2008 бо намуди ҷудо Расул Боқиев бо ифтихорномаи Вазорати варзиши Русия барои омодасозии қаҳрамони ҷудои Русия дар вазни 100 килограмм сарфароз гардонида шуд. ин яке аз беҳтарин рӯзҳои зиндагии ман аст, мегӯяд Расул Боқиев. мо дар навбати худ мегӯем ки рӯзи беҳтарини шумо рӯзи беҳтарини мо аст. барномаи имшаб оғоз мешавад. баъд аз чанд сонияи дигар моро ҳамроҳӣ мекунад сарояндаи шинохта Фотима Машрабова. бо мо бошед. имшаб. шом бахайр бори дигар ба тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон. имрӯз дар меҳмонии барномаи имшаб чӣ қадр ки аллакай бисёри тамошобинон ва ҳаводорони ин барнома огоҳ шуданд. меҳмони мо ки аст? Фотима Машрабова, сарояндаи ҷавони бо истеъдоди тоҷик, айни ҳол дар сархати фикр мекунам на танҳо расонаҳои хабарӣ, балки дар ҳама ҷо аст.
ин нафар солисти ансамбли фалаки кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мебошанд. мо шуморо хушомадед мегӯем ба студияи барномаи имшаб. ташаккури зиёд. салом ба ҳамаи ҳамватанони азиз, салом ба мухлисон, салом ба телевизиони тоҷикистон. беҳтарин. ман шуморо хушомадед мегӯям. бисёри нафарон шояд намедонанд, барои шумо як далели махсус бобои Фотима Машрабова, артисти хизматнишондодаи шӯравӣ Устоқадам Машрабов миёни дӯстдорони ҳаҷ бо номи Усто ва Масто машҳур ҳастанд. саволи аввалине ки фикр мекунам пайдо мешавад ва ин савол фикр мекунам дар суҳбати мо мубрам аст, ин аст ки чаро шумо ҳаҷнигор нашудед? намедонам, вақте ки ман хурд будам бисёртар сурдҳои аврупоӣ замзама мекардам, гӯш мекардам. Аз ҳаҷнигорон ман медонам ки бобоям Устоқадам Машрабов дар телевизионон ба намоиш медоданд, ман гӯш мекардам ва ҳаловат мебудам ва худам наметавонам. ман муроҷиат мекунам ба тамошобинони телевизиони Тоҷикистон ва мегӯям ки дар рафти барнома шуморо сюрпрайзи махсус интизор аст ки ману Фотима барои шумо омода мекунем. ва ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Системаи барномаи мо омад рафти барнома мураккаб нест, ҳама чиз озод, шаффоф. Саволҳое ки аз мухлисони шумо пешниҳод шудаанд, мо онҳоро барои шумо медиҳем ва шумо дар навбати худ бошад ҳаракат мекунед ки ба онҳо ба пуррагӣ ҷавоб гӯед. оғоз мекунем аз нафари аввалин. Раимҷон: салом, хонуми бисёр зебо ва хушсадо Фотима Машрабова. ман як мухлиси ашадии шумо аз ноҳияи дурдасти Ишкошим ҳастам. саволи ман барои шумо ин аст ки шумо аз чандсолагӣ дар роҳи санъат қадам ниҳодед ва устоди нахустини шумо дар ин ҷода кист? Ташаккур. барои ҷавоб навистанд. ман аввалин бор дар рӯи саҳна ин фикр мекунам соли 1923 дар соли 2007 якум бор ки ман дар рӯи саҳна қадамгузорӣ намудам. ин ҳам бошад мо маълумот дорем дар инҷо маълумот дар фестивали байналмилалӣ ки ном дошт Нури Умед ҳунарнамоӣ намуда соҳиби ҷоизаи ин фестивал гардидем. як қарсак барои ману шумою шумо. яъне ки шумо аз соли 2007 то инҷониб дар рӯи саҳна ҳастед. устоди нахустини шумо кист дар ин ҷода? устоди нахустини ман ин Давлатманд Холов аст. Давлатманд Холов. бале. ва ман нозикҳои фалакро ҳар як нозукиашро ба ман ёд медиҳад. бале. фаҳмом. устоди шумо низ дар барномаи мо буданд? тамошо кардед ё не? бале. агар тамошо накарда бошед ҳатман бояд бале гӯед ки давом метиҳем. нафари навбатӣ барои менависанд Нозимҷони Мансурзода: салом, бонуи зебои тоҷик апаи Фотима. шумо ҷавон ҳастед навистанд ва қадамҳои нахустинро дар роҳи санъат мегузоред. нигоҳи шумо ба санъаткорони ҷавон чӣ гуна аст? ман ҳамаи санъаткоронро дӯст медорам ва ба ман писанд ҳастанд ва мо бояд санъаткорон ҳамдигарро дастгирӣ намуда дигар муносибати хуб яъне ки муносибати хуб дошта бошед. муносибати хуб дошта бошед. яъне ки шумо ҳар як санъаткори ҷавоне ки ҳаст онҳоро дастгирӣ мекунед агар тавонед ва ҳамашонро бо чашми нек нигоҳ мекунед. беҳтарин. ва дар охир барои шумо хушбахтӣ ва сарбаландиро орзуманд ҳастанд ин нафар. Убайдулло Раҳимов: салом, хоҳари азизам Фотима Бону, чун ман огоҳ ҳастам, шумо шогирди устод Давлатманд Холов ҳастед. оё боре устод ғазабнок шудааст? Масалан, шумо ба кор дер омадед ё азудаи замзамаи суруд набаромадед? бохи саломат бошед. навист. вақте ки устод дар консерватория ба ман дарс меомӯзонданд, дар он ҷо устод бештар ман каме дер мекардам. бештар каме дер мекардем? 1-1.5 соат? баъд ки устод даро мекушодам, даро пуш дод мезаданд ки чаро мисол ба дарс дер мекунӣ, аз дарс ақиб намон. дарсатон саҳар мешуд доим? на, дарси мо бисёртар баъди абед буд. баъди абед боз шумо дер мекардед. дӯстони гирои ман чӣ гуфтанӣ ҳастам ба шумо? тавсияи махсус аз Фотима Машрабова барои шумо. то соати 15 хоб карданам мумкин аст. баъд аз нисфи рӯзӣ оҳиста как мехезед, баъдан меравед ба дарс ё ин ки аллакай мебиёд ки ҳамагон аз кор рафтанд. беҳтарин. айни замон дар ҳолатҳои корӣ ҳам мешавад ки устод ғазабнок мешавад масалан. бале. ташаккур мегӯям. мегузарем ба саволи навбатӣ. Баҳоралӣ Умаров: салом ба ситораи дурахшони тоҷик, агар мумкин бошад як суруди худро бо овози зинда месароидед? Ташаккур навистам. дилхо тарона.
راز چون با من بگوید یاری من بند کردت پیش او گفتاری من حضور میگوید که یعنی خاموشم با تو میگوید دلی هوشیاری من با تو میگوید دلی هوشیاری من با کسی دیگر زبان گردد همه سری خود میگوید او اسراری من در گمان افتد دلم زین واقعه این دلی ترسانی شبی داری من این دلی ترسانی شبی داری من این دلی ترسانی شب بیداری من بهترین احسان این ترانه аллакай пахш шудааст نه ба наздикӣ ба наздикӣ пахш мешавад Бале. вале аввалин шуда чун ҳар вақта тамошобинони барномаи имшаб як мисраашро бошадам аз таронаи нави Фотима Машрабова ки ном дорад роз шунавидан ва ҳамзамон тамошо кардан. Саволи навбатӣ ба мо менависанд Абдуллоева Ганҷина. Фотима, шумо хурсандиро дар чӣ мебинед? ман хурсандиро дар вақти баромадан дар саҳна вақте ки дар чорабиниҳои давлатӣ вақте ки дар зодрӯзам Беҳтарин зодрӯза. Бале. Ки дӯст намедорад рӯзи зодрӯзашро дасташро бардорад? Нест чунин нафар. Ман то ҷое ки медонам Фотима падари шумо низ санъаткор ҳастанд. Коргардони овозӣ шинохта ин нафар Артур Машрабов. Бисёри нафарон мешиносам. Ман шахсан дар бисёр чорабиниҳо бо ин нафар вомехӯрам. Нафаре ки дар касби худ ҳирфаӣ кор мекунад, соҳиб касби худ мебошад. Ман ташаккур мегӯям. Биёед худи ҳозир муроҷиат мекунем ба волидайни гиромии шумо. барои падаратон, модаратон арзи сипос, миннатдории хешро баён мекунем, барои ин ки чунин як шахсияти санъаткор, чунин як шахсияти соҳиб истеъдодро ба вой расониданд. Як қарсак барои падар ва модарҷони Фотима. Аламинтар. давом метем. Нафари навбатии Шарипов Макс менависанд барои мо. Фотима, ман мехоҳам бо шумо дуэт сароям. Саволро нигоҳ кунед. Ягон роҳаш ҳаст, хонуми зебо? Ташаккур барои ҷавоб навистан. Интизор ҳастанд ҷавоб. чаро не агар мазмунаш нағз бошад Якум сухан навистед Макс. Давом метем. Баъдан баъдан оҳанги нағз бошад оҳангам нақс. Ман сухани нақс, оҳанги нақс. баъд месарояд Ман нақс сароидан лозим аст. Се марҳила аст. Шарипов Макс, шумо омодагиро бинед. Сухани нақс, баъдан оҳанги нақс ва нақс сароидан лозим аст. Имконият ҳаст. Нафари дигар барои мо менависанд. Саидшоҳ Саидов, салом аз шаҳри Новосибирск навистанд. Фотима Бону, агар имконият бошад, як суруд дар васфи модар ду-се мисра месароидед. модар ҷонам модарам бишин каме дар барам модар ҷонам модарам توی بخت و اخترم روز و شب شب و روز انتظاری مرا طفل نیستم افسوس بخوانی الله یار بهترین احسن нафари навбатӣ барои менависанд Лутфулло Маҳмадов. Фотима, шумо дар зиндагӣ аз чӣ метарсед? ман бештар аз туҳмат аз туҳмат? бале аз туҳмат метарсам ки аз туҳмат метарсед ки туҳмат чизи бад аст. бале беҳтарин давом метем. Довар Нозирбеков ба мо менависанд. Фотима, шумо боз ягон касби дигар доред? ман аслан бештар
касби дӯзандагиро дӯст медорам ва пухтупазро. пухтупазро. Бале. Кадом хӯрокро аз ҳама хубтар мепазед ва хӯроки дӯстдоштаи шумо кадом аз аст? ҳама хӯроки дӯст медоштагӣ мани оши палов аст. оши палов. баъд аз барномаи имшаб бо имрӯз оши палов мехӯрем. овардеда алака? бале. нафари навбатӣ Умедҷон Давлатов. Салом Фотимахон. овозатон хаста набошад. агар шуморо ба нақш бозидан дар филмҳои ватанӣ даъват кунанд, чӣ гуна ҷавоб хоҳед дод? ва кадом жанри филмро шумо дӯст медоред? ман бештар жанри филмҳои ҳиндуиро дӯст медорам. бештар ман филми агар шуморо масалан ба филми беҳуда хорам мекунӣ даъват кунанд, масалан бозӣ мекунед ё не? чаро не? ташаккур. Исмоилов барои мо менависад. Салом хонуми зебо Фотимабону. мо як гурӯҳ шаҳрвандони Тоҷикистон аз шаҳри Одинцово. Фотимабону, шумо хеле зебо ҳастед ва хеле зебо месароед. шумо зебогиро дар чӣ мебинед? ягона фикр мекунам ки саволе ки дар он ҷо 8 маротиба калимаи зебо истифода шуд. зебоиро? бале. зебоиро дар худам гӯед. дар худи инсон мебинам. ташаккур. баъд баъдан зебоиро дар суханронӣ. баъд ботинӣ. аз ҳама муҳимаш фикр мекунам охиронаш аст. бисёр нафарҳо чунин мегӯянд, вале дар асл намуди зоҳириам то як андоза вобастагӣ дорад. Фарид Тоҳиров, шумо ягон китоби дӯстдошта доред? агар ҳа, ба ман ягон китоб тавсия диҳед. ана саволи шавқовар. ман бештар китоби Юсуф ва Зулайхоро хонда будам. хуб. бештарам китоб ба ман хело писанд омадааст. фаҳмам. ҳамин китобро тавсия медиҳед барои Фарид Тоҳиров? бале. китоби Юсуф ва Зулайхоро хонед. беҳтарин. нафари навбатӣ Фарҳоди Вализод. салом ба бонуи хушсадо ва боз кадом калима ё бе? хушхиром. зебо хато шуд. Фотима Бону, як 4 мисра суруди умри кӯтоҳро замзама мекардед навистам. ёри ман ранҷида аз ман, ёри ҷони ёри дери, баъд аз ин фаҳмидам ман зиндагӣ хуб асту дери, бирафоқат бисадоқат зиндагӣ маъно надорад, ба ҳама даъват фароғат одами танҳо надорад. беҳтарин. аҳсан. ташаккури зиёд. саволи навбатӣ ва бо менависанд Муҳаммад. савол чунин аст. Фотима, шумо бо Нигина Монқулова дар куҷо шинос шудед ва аввалин дуэти шумо дар саҳна бо кӣ буд? Саломат бошед ва ҳама вақт бо мо бошед. мо бо хонум Нигина мо ҳам санъаткор ҳастем. хайрат гуфтед, намедонистем ки шумо санъаткор ҳастед. мо бештар дар чорабиниҳо вомехӯрем дар шаҳри ва Чорабинӣ. дӯстии худамонро дар он ҷо. яъне ки шумо дар рафти кор ошно шудед бо Бале. Нигина. якумин дуэти шумо бо кӣ буд? бо Шураш Сайнаков. бо Шурат Сайнак. беҳтарин. саволи навбатӣ Искандари Валаматзод менависанд ба мо. Фотима, шумо бо кадом забонҳо суруд сароида метавонед? бемалол бошад, месароидед бо ягон забони хориҷӣ нависта. маълаш ман бештар бо забонҳои хориҷӣ, баъд италиявӣ, русӣ, баъд каму беш бо ҳиндӣ. бо ҳиндӣ. Бале. аз кадомаш овоз мекунем? фақат ҳиндӣ не илтимос. Маълаш. италиявӣ рафтем. Sono troppe paralisai aspettandome perché e non importa se non capirai io non sono come te mi cambiare e per essere spacquare davvero avuta paura davvero di essere perfetto io di amore perfetto e più en per terra. Bellissimo, mi viene da ringraziare. Grazie, grazie, بهترین.
سوال نوبتی бахтиёр сироҷов ба мо менависанд фотима шумо аз удаи кадом кор баромадан наметавонед ва кадом корро мехостед ки ёд гиред? ман фикр мекунам ки аз удаи ҳамаи кор мебарам. ҳамаи кор? бале. ҳамаи кор? бале. ана ҳисси оптимистӣ дида мешавад дар ин ҷо. доимо чунин хушҳол ё ин ки ба қавле ки мегӯям позитивнок бошед ва доимо дар зиндагӣ чӣ бошед? Оптимист. ана минта. достон Машарифович ба мо менависад фотима мегуфтед ки айни замон шоу-бизнеси тоҷик дар чӣ гуна ҳолат қарор дорад? гӯед ки мувофиқи нишондодҳо ва мувофиқи он санҷишҳое ки ман гузарондам шоу-бизнеси тоҷик дар кадом ҳолат қарор дорад? ба фикри шумо шоу-бизнес ҳаст, нест? бештар бо шартнома. бо ки бо продюсерон кор кардан лозим аст? шумо айни замон кор мекунед бо ягон продюсер? не, ин чиз барои шумо лозим нест. зеро давлатманд холов ҳастанд дигар продюсер. масалан даромади асосӣ барои шумо чӣ гуна аст? даромади ман бештар бо консертҳо. бо консертҳо? боз бо тӯи маърака. тӯи маърака. яъне ки ин чиз ҷои ягон махфӣ надорад. ин чиз ошкоро аст, барои ҳама фаҳмо аст. ман фикр мекунам ки бетӯй то як андоза зиндагиам пеш намеравад. давом метем. Зарафрӯз барои мо менависанд фотима барои сабти сурудҳо ба шумо кӣ кӯмак мерасонад? бештар худам. бештар худатон? барое ки ман аввал суханонро мегирам ёки бо шоирон меравам, баъд бо композиторони худамон, баъд сурудро аз нав тавлид меёбем. фаҳмо. имшаб идома дорад барномаи имшаб дар телевизиони Тоҷикистон бо шумо Муборриз Усмонов ва Фотима Машрабова. чӣ хеле ки ман дар оғози барнома гуфтам, бобои шумо яке аз ҳунармандони шинохтаи тоҷик Устоқадам Машрабов буданд ва миёни мардум ҳамчун усто ва масто буд. гурӯҳи ҳаҷвӣ бо он машҳур шуда буданд. این چه گپ دندانی تلامت شد، این چه گپ دندانی تلامت شد. چرته‌ای از دان بالا ماده شد، چرته‌ای از دان بالا ماده شد. این چای هان کی با هدف گوید سلام، این چای هان کی با هدف گوید سلام. یا کی هلا یا کی چاو ماده شد، یا کی هلا یا کی چاو ماده شد. این چه گپ، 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 این چه گپ. پاچه شیمکا و سیگا تنگ شد، پاچه شیمکا و سیگا تنگ شد. کدام یاز نموده شد، کدام یاز نموده شد. شکل مرد و زن کجا فرقی کند، شکل مرد و زن کجا فرقی کند. بهر مردم زلف پیچان موده شد، بهر مردم زلف پیچان موده شد. این چی گپ، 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 این چی گپ. مردها چنچین فروشی میکنند، مردها چنچین فروشی میکنند. یا بزنها کار صحرا موده شد، یا بزنها کار صحرا موده شد. گر کمر بندی بزنگیری بدان، گر کمر بندی بزنگیری بدان. بر عروس صد سروپا موده شد، بر عروس صد سروپا موده شد. این چی گپ، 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 این چی گپ. توی کردن آینه خوبی بود، توی کردن آینه خوبی بود. لیک در آن شور غوغا موده شد، لیک در آن شور غوغا موده شد. این مادر طفل تولدگر کند، این مادر طفل تولدگر کند. دایرا شمپان وینا موده شد، دایرا شمپان وینا موده شد. این چی گپ دندانی تلامت شد، این چی گپ دندانی تلامت شد. کرته‌ای از دان بالا موده شد، کرته‌ای از دان بالا موده شد. این جای هم کی با هدف گوید سلام، این جای هم کی با هدف گوید سلام. یکی هلا یکی چاو موده شد، یکی هلا یکی چاو موده شد. هلا هلا. мо худи ҳозир ҳамроҳи шумо ин таронаро зинда мекунем то як андоза.
дар инҷо ҳаст матни ки омода шудааст, яъне ки ин то як андоза матнаш нав аст ва ба таври муосиртар аст. мо зинда мекунем таронаи ҳаҷвии машҳури бобоятонро худи ҳозир дар барномаи имшаб. Шумо омода ҳастед? бале. манам омода. оғоз мекунем. тамошобинони азиз, худи ҳозир махсус барои шумо баъд аз солиёни зиёд аз нав эҳё мегардад таронаи машҳури гурӯҳи ҳаҷвии усто ва масто бо номи ин чӣ гап. дар нақши усто имрӯз Фотима Машрабова, дар нақши масто бошад ки бо худам ҷавоб медиҳам ман. Борис рафтем 1 2 3. ин чӣ гап, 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 телефон ба дастҳо модда шуд. сад дурӯғ бо авҷи аъло мода шуд. хат навиштанҳо ҳама аз мода рафт. смс аз телефонҳо мода шуд. ин чӣ гап, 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 ин чӣ гап моли хитои мода шуд. куртаҳои тангу кӯтоҳ мода шуд. зан ба бозору ба хона роҳбар аст. доягӣ аз баҳри мардом мода шуд. якҷоя ин чӣ гап, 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 ин чӣ гап. ман ба суол шумо давом метиҳам. ин чӣ гап? ин барномаи имшаб. давом метиҳем. боз мо як бахши махсуси дигар дорем. биёед. бахши махсуси дигари мо пайвастагӣ дорад бо таронаҳои шумо. ин ребуси махсус аст. марҳамат тамошобинони азизи мо. ин ребуси махсус аст ва чӣ гӯям, дар ин ҷо дар ҳамин аксҳое ки ҳастанд, яке аз таронаҳои шумо мисраҳояш пайвастагӣ дорад бо ин аксҳо. шумо бояд хонед ва пайваст кунед ва ребусро ҳал кунед. фаҳмо? оғоз мекунем. Кадом аз тарона? аввалаш аз аввалаш яке тарона меравад. ин шояд як ҷумлаи яке аз таронаҳоятон бошад. фикр кунам. фикр кунед. марҳамат тамошобинон. дар ин ҷо гули лола аст, баъдан райҳон аст, баъдан табассум аст, баъдан ноз аст, ишва аст ва рақс аст. рақси Ҷим Керри. ҳамашро гуфта додам алайка. кадом тарона буд? аз гул сар кунем. ранги гулу лолаву райҳона бин, рақси гулу чеҳраи хандона бин. ишва кунан ноз кунан навниҳол, ишва кунан ноз кунан навниҳол. қадди гулу қомати ларзона бин, қадди гулу қомати ларзона бин. қадди гулу қомати ларзони Ҷим Керри. дӯстони гиромӣ, ва мегузарем ба ребуси навбатӣ. марҳамат, рафтем. печутоби кокулонам, печутоби зиндагӣ, ҳар нигоҳи ту суолӣ, беҷавоби зиндагӣ. беҳтарин, аҳсан. баҳоятон устод давлатманд ход баҳои чанд мемондан одатан? 5 офарин аст, 5 плюс аст, бо ягон 5 дигар аст ё фақат аҳсан? ман аҳсан фақат. аҳсан. қайда ки бошад аҳсан. аҳсан мегӯям барои шумо. ташаккур барои суҳбати ҷолиб, барои суҳбате ки пеш аз ҳама фикр мекунам ки самимӣ буд. ман ташаккур мегӯям ҳамзамон барои тамошобинони мо ки саволҳои худро пешниҳод намуданд. барои Фотима Машрабова ҳамаи суолҳоро мо дода натавонистем, зеро ки вақте ки ҷудо шудааст барои барномаи мо ба итмом расида истодааст. ман ташаккур мегӯям барои тамошобинон, барои ҳаводорони барномаи имшаб ки дар Facebook, контакте, Instagram ва ҳамзамон одноклассники моро пайваста ҳамроҳӣ мекунанд. имрӯз дар меҳмонии мо сарояндаи ҷавон, сарояндаи умедбахш, сарояндае ки тавонист дар муддати бениҳоят кӯтоҳ байни мардум маҳбубияти хосаи худро пайдо кунад, Фотима Машрабова буданд. ман бори дигар сидқан шуморо хушомадед мегӯям ва ман дар охир мехостам ки таманиятҳои неки худро барои кулли тамошобинони телевизиони Тоҷикистон ва ҳамзамон дӯстдорони барномаи имшаб расонед. ба ҳамаи ҳамватанони азиз саломатӣ ва хушиёи зиндагиро таманно дорам. ҳамеша сарбаланду ҷовидон бошанд. беҳтарин. дӯстони азиз, ин буд барномаи имшаб. бо шумо буданд Фотима Машрабова ва Борис Усмонов.
имшаб. عاشق به تویم ز گفتنش در حضرم تو به خبری که عاشقی در بدرم پروانه صفت بگیردی تو بازنم در آتش خود بسوختی و بال و پرم رنگی گل و لاله و ریحانه بین رقصی گل و چهره خندانه بین имшаб channel.